برای تمام دنیا شما برای بشریت خدمت میکنید. ثروتتان زیاد شد، خدا خواهد دست و کام که آغوش می‌کنید. ҳаёти паси пардагии ҳунарманд ба ҳар санъат дӯст аҷоиб аст. пеш аз оғози чорабинии тантанавии 70-солагии актёри театри драма ва кино датсин алочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон Умар Алиев оғоз шавад, дар паси саҳна бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем. агарчи сертараддуду серташвиш буд, ҳамагӣ ба як суоли мо посух гуфт. давоми 70 соли умратон кадом лаҳза ҳанӯз дар хотиратон нақш бастааст? он рӯзе ки مادرم گفتن که بعد از سر من بیچی نبیچی. برنامه آمدم. کی بود چرا این گپو گفتن؟ برای اینکه من در دوشنبه فعالیت ایجادی می بردم در شهر دوشنبه. من برای همین گپو گفتم. من اومدم. همین شما یک سوال گفتید من سوالتون جواب دادم. سلامت باشید. ҷорабинии тантанавӣ онро аҳли ҳунару фарҳангчонии вилояти Соғд дар толори театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ таҷлил намуданд. ин рӯз фазо идонаву атрофи устоди ҳунари вилояти Соғд Умар Алиев пур аз гулдаставу тӯҳфаҳои хотиравии дӯстону пайвандон, махсусан шогирдонаш буд. ҳарчанд баргузории чорабинии тантанавӣ аз рӯи сценарии махсус таҳия шуд, аммо ҳаводорони Умар Алиев бидуни нақша барояш гулдаста ҳадя мекарданд, ки тақрибан 7 дақиқа давом карда беш аз 70 даста гулро ташкил намуд. شما 100 سال دیگر زنده باشید، چو خورشیدی فلک تابنده باشید. حرمت استاد چون مادر پدر، امری واجب است بر اهل بشر. گر نبود استاد در روی زمین، نی فضیلت بود و نی کسب و هنر. маҳфили театрӣ бахшида ба 45-солагии фаъолияти педагогии ҳунарӣ ва 70-солагии профессор Умар Алиев таҳти унвони дилдодаи саҳна баргузор шуд. дар ин маҳфил сардори раёсати фарҳанги вилоят Бахтиёр Қосимов номаи шодбошии раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзодаро қироат намуда таъкид кард, ки маҳорат, истеъдод ва инсонияти соҳибҷашн тамоми шогирдонро дар паҳлӯяш ҷалб кардасту нигоҳ медорад, зеро ин марди саҳна шахси заминӣ мебошад. садоқат ба халқу ватан ва меҳнатдӯстиятон аст ки дар айёми нафақа низ аз кору фаъолият ва ҳамқадамӣ бо аҳли фарҳанг дар канор намуда барои пешравии санъати театрӣ ва тарбияи ҳунармандони ҷавонон талош меварзед. хизматҳои арзандаи шумо дар рушди пешрафти санъати тоҷик бо медали хизмати шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, ҷоизаи давлатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон қадр гардида ба узвияти иттифоқи ходимони театрии ҷумҳурии тоҷикистон пазируфта шудаед. дар чорабинии мазкур аз тамоми сохторҳои вилояти Соғд меҳмонон иштирок намуда аз хислатҳои наҷиби Умар Алиев ёдовар шуданд. муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода аз хизматҳои шоиста ёдовар гардид. вай таъкид кард, ки соҳибҷашн баробари тарбияи садҳо шогирдон дар ҷодаи ҳунари актёриву санъат инчунин беш аз 30 маротиба нақшҳои гуногунро офаридааст. масалан, Умар Алиев дар филмҳои Фаввораи Боғчасарой, Комил ва Сотти, Исьёни арӯсон, Қиссаи муҳаббати осмонӣ ва ғайраҳо нақш офаридааст. шумо дар тӯли умри хеш ҳамчун фарзанди маҳбуби ҷонфидо ба халқу ватан хидмати содиқона намуда дар дилу дидаи мардум ҷой гирифтаед. корномаҳои тӯлонию ибратбахши шумо дар соҳаи илму фарҳанг саршор аз саҳифаҳои дурахшони накӯкорию нексиратӣ ва одамияту озодагӣ барои ҳамватанон мебошад. дар маҳфили театрии дилдодаи санъат намояндагони муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилоят ва шаҳри Хуҷанд, меҳмонон ва гурӯҳи шогирдон иштирок ва сухани шодбошӣ гуфтанд ва бо суруду оҳангҳо қалби иштирокчиёни маҳфилро шод карданд. ایمان کامل از همین کس آموخته آمده بود. همین وضعیت بعد باز همین خیلی راست ایستادن کار کردن. عالی جناب کارگردان، عالی جناب همش برای یک جوان، یک جوانمرد اینقدر همه خدا داده است. من چی میخوام؟ خدا و شکر 70 برفته هم. این یکش
80 سالگی یا 60 سالگی نه این بینش ما 70 خدا خواهد بعد از 10 سال با من 80 سالگی شما شناختی تبریک میکنیم اینا وقتی خالیگی کنیم حلقه پیوند زمان ها تاجیک حلقه پیوند زمان ها تاجیک شهر مری همه جهان ها تاجیک با دین خدا شناسیت خود بشناس ای زنده شده زی کشته جان ها تاجیک. умар алиев муаллифи якчанд мақолаву фишурдаҳои илмӣ ҳастанд. коргардони сершумори барномаҳои калони вилоятиву ҷумҳуриявӣ мебошанд. хизматҳои шоистаи ин марди ҳунарро бо нишони серисинагии аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ намуданд. устоди саҳна дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи камоли хуҷандӣ, медали хизмати шоистаи ҷумҳурӣ ва ҳамчунин узви иттифоқи ходимони театри ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд. гузориши мафнуншукур ва наимҷон оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.